воқеан имрӯз ҷавонони мо ҳамчун нерӯи бузурги бунёдгару созандаи кишвар эътироф шуданд. аз ин рӯ ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳалли мушкилоту масъалаҳои ҳаёти наврасону ҷавононро самти стратегӣ ва афзалиятноки сиёсати иҷтимоии кишвар унвон кардааст. барои дастгирӣ намудан ва барои дурусти зиндагӣ ҳидоят кардани ҷавонон ба масъалаи баланд бардоштани сатҳи таълиму тарбия, густариши донишу ҷаҳонбинии ҷавонон ва дарку омӯзиши арзишҳои миллӣ ва инсондӯстии онҳо эътибори ҷиддӣ дода мешавад. бешак аксарияти аҳолии Тоҷикистонро ҷавонон ташкил медиҳанд ки онҳо давомдиҳандаи кору фаъолияти насли калонсол, нерӯи созанда ва иқтидори воқеии пешрафти ҷомеа, ояндаи миллат ва давлат мебошанд. дар шароити кунунӣ баландбардоштани сатҳу сифати таълим дар ҳамаи зинаҳои таҳсилот вазифаи аввалиндараҷаи кормандони соҳаи илму маориф мебошад. имрӯзҳо мебинем ки ҳар рӯз як қасри варзиш, як толори варзиш, як майдончаи варзиш ба истифода дода истодаанд ки имрӯз ҷавонони мо метавонанд ки дар он ҷо машқу тамрин ва малакаву маҳорати худро нишон диҳанд. айни замон федератсияи Unified як толори барҳавои зебои худро дорад ки бо номи Академияи Unified ва ин Академияи Unified низ иқдоми яке аз мураббиёни пешсаф, яке аз роҳбарони оқиле ки ҳамчун раиси федератсияи Unified ҳастанд ва он кас тавонистанд ки як толоре тавонад бисозад барои варзишгарон ки бо тамоми шароитҳои ва стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ бошад ва дар ин толор мо тамринҳои дастаҷамъӣ, яъне тамринҳои якачини тими миллии худамонро мегузаронем ва дар ин толор боз ҳаст дастаҳои кӯдакона, наврасон ва ҷавонони худро ки ба се гурӯҳ мо онҳоро тақсим кардаем, ба онҳо тамрин медиҳем. истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои ноил шудан ба дастовардҳои муҳим дар ҳаёти иқтисодиву иҷтимоӣ, сиёсиву фарҳангии ҷавонон нақши босазо гузошта, ба ташаккули сиёсати давлатии ҷавонон ва тадриҷан фароҳам овардани имкониятҳои васеи рушду такомули ҷавонон дар шароити мураккаби тағйирёбии сохториву ҷамъиятӣ мусоидат намуд, ки саҳми ҷавонон дар ин раванд хеле самарабахш арзёбӣ мегардад. бо дастгирии заҳматҳои шабонарӯзаи асосизои сулҳу ваҳдат пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад ки ҷавонони мо ҳам кӯшиш ба харҷ дода истоданд ки дар давлатҳои берун аз кишвар таҳсил илм карда истоданд ва инчунин дар самти варзиш бошад мусобиқаҳои дастаҷамъ гузаронида истоданд ва озодона ба пешравии давлати азизамон мусоидат намуда истоданд. насли ҷавон бо дониши амиқ, ҷаҳонбинии фароху андешаи мустақил ва бо масъулияти баланди шаҳрвандӣ бояд қарзи фарзандии хешро дар назди халқу ватан эҳсос намуда ҷомеаи моро ба пеш ба сӯи ободиву пирӯзиҳои нав барад. зеро маҳз ҳисси ватандӯстӣ намегузорад ҳаракат ё падидаи нохуш амнияти миллатро халалдор кунад. таҳти сарпарастӣ президенти федератсияи футболи Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Маликӣ сарпарасти баргузории бозиҳои миллии варзишӣ ҳастанд ки мисол бозиҳои миллии варзишӣ дар миқёси мамлакат бисёр дар сатҳи баланд баргузор карда мешавад ва махсусан дар пойтахти аз замон шаҳри Душанбе ки бо анамун нишон додани анъанаҳои миллии худ дар сатҳи баланд оил карда мешавад. муҳимтарин васила баландбардоштани эҳсоси ватандӯстии ҷавонон, ташаккули фарҳанги маънавию сиёсӣ, маърифати ҳуқуқӣ ва омӯзиши таърихи пурғановати миллати худ ба ҳисоб меравад. зеро мавқеи иҷтимоӣ ва сиёсии онҳо дар баробари нерӯи демократии ҷомеа ва давлат хусусиятҳои таҳаввулот, стратегияи рушд ва ояндаи кишварро муайян месозад. ҷавонони мо аллакай онҳо дар чемпионатҳои осиёӣ, дар чемпионатҳои ҷаҳонӣ ва дар чемпионати касбии ҷаҳонӣ онҳо дар аввал онҳо варзишгар буданд, иштирок намуданд ва аз таҷрибаҳои байналмилалӣ хеле бохабар ҳастанд ва онҳо бо номзадии устоди варзиш сарфароз гарида шуда ҳастанд ва мо барои дар самти ки майдон доварӣ онҳо аллакай медонанд аз нозикиҳои намуди риштаи вара ҷиу-ҷитсу ва инчунин мо семинар машваратҳо ба онҳо гузашта истодем ва ба онҳо оиди
қонун ва қоидаҳое ки нав аз ҷониби федератсияи байналмилалӣ ба мо ба федератсияи миллии ҷиуҷузи ҷумҳурии Тоҷикистон пешкаш карда мешавад, мо ба онҳо мерасонем ва ҷавонони мо аз онҳо бохабар ҳастанд. Дар як ҳафта як бор мо ба онҳо семинар машварат дар толори варзишӣ бо доварҳо аз ҷумла бо варзишгарон ҳам гузашта истодем ва инчунин бо таври онлайн бо федератсияҳои осиёӣ ва байналмилалӣ, инчунин бо федератсия ва кулли кормандони федератсия ва бо доварҳо гузашта истодем ва онҳо мо бо сертификатҳои ҷумҳуриявӣ сарфароз гардонидем. ҷомеа ё кишваре ки дар навбати аввал ба таълиму тарбия, рушди маърифатнокӣ ва фаъолияти ҷавонон таваҷҷӯҳ зоҳир намекунад, ба сатҳи баланди инкишоф расиданаш ба гумон аст. Ифтихорномаҳои дараҷаи олӣ онҳо дар соли 2018 10 нафари онҳо сарфароз гардид. Чунки аллакай мо аз ин агар мо таҳлил кинем, мо боис мешавад ки аллакай равнақи онҳо, таҷрибаи онҳо, яъне аллакай онҳо дар гӯем ҳусни ватандӯстии онҳо, ҳусни гӯем бо кӯшиши онҳо хеле зиёд гардид. имрӯз ҷавонон ҳаракат мекунанд ки яъне ки пешсаф бошанд, дар мусобиқаҳо иштирок кунанд, кӯшиш кунанд парчамбардори миллату давлати мо бошанд. Бисёр ҳаракат мекунанд ки яъне ки дар соҳаи варзиш бисёртар медалҳои гуногунро аз дигар давлатҳо ба давлати мо биёранд. мо ҷавонон албатта бояд ба қадри истиқлолият ва ба қадри давлати ҳукумат ва хусусан ба пешвои миллат ки ба ҷавонон як назари хоссае доранд ва моро ояндаи миллат хондаанд, ба қадри онҳо мо бояд бирасем ва ояндасози миллати худ бошем ва кӯшиш кунем ки дар оянда мо тавонем ба халқ ва миллати худ хизмат намоем. дар ин радиф соҳаи варзиш ба шарофати истиқлолияти давлатӣ ба пешравиҳои зиёд ноил гардидааст. варзиш дар ҳаёти инсон махсусан барои насли ҷавон ҳамчун мактаби муҳими ҷаҳонфаҳмӣ ва тарғиби арзишҳои олии инсонӣ аз қабили дӯстиву бародарӣ, сулҳу озодӣ, эҳтиром ба миллатҳои гуногун ва ҳамкориҳои судманди байни кишварҳо хизмат мекунад. бовар кунед ҳар як боре ки шогирдони ман рафта аз берун давлат чемпион мешаванд, суруди миллӣ садо медиҳад, парчаи миллати мо баланд бардошта мешавад. ин ифтихори кулли мардуми тоҷик аст. бовар кунед суруди миллӣ замзама мезанад, вақти суруди миллӣ садо медиҳад, ҳазор одамҳо аз ҷо мехезанд, дасти худро пеши дил мемонанд ки шахсоне ки мо намешиносем. барои мо мардуми тоҷик ин ифтихор аст. бо мақсади ба соҳаи варзиш такони ҷиддӣ бахшидан, имрӯзҳо сохторҳои гуногуни давлат ба кадрҳои баланд ихтисосу соҳиб таҷриба ниёз дорад. аз ин лиҳоз тайёр кардани мутахассисони соҳа, таъминот бо иншоотҳои варзишӣ ва омода намудани варзишгарони сатҳи байналмилалӣ дошта аз вазифаи асосии муассисаву идораҳои дахлдор аст ки бевосита асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми вохӯрӣ бо варзишгарон дар соли 2010 таъкид намуда буд. ва ҷавобан ба ин ғамхориҳо имрӯз ҷавонон ҳам низ дар пеши худ бисёр мақсадҳои зиёде гузоштанд ва бо ан ҳамун ҳадафҳои созандаи худ, бо корҳои созандагию бунёдкорӣ ва иштирок дар чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ метавонанд ки ҳамрадиф ва умуман ҳамрадифи анаму суханҳои пешвои муаззами миллат бошанд ки имрӯз хеле ки қайд мекунанд ки мо бо ҷавонон ифтихор мекунам. дар асл ҷавонони мо имрӯз ба анаму суханҳои роҳбари давлат ва ба анаму таклифу пешниҳодҳои роҳбари давлат қавӣ ҳастанд ва метавонанд ки анамун бо тамоми ташаббусу созандагию умуман истеъдодҳои худ тавонад бори дигар миллати худро муаррифӣ кунанд. натиҷое ки мо доштем, мо метавонем бо зиёдтар натиҷаи хуб диҳем. вақте ки бо дар ин толоро машқ мекунӣ, тамоми шароит муҳайё аст. ман фикр мекунам дар оянда натиҷаи хуб мешавад. тайёр намудани кадрҳои хусусӣ, ҳарчи бештар сафарбар намудани варзишгарон ба мусобиқаҳои бонуфуз, бунёд сохтани майдону толорҳои замонавӣ ки аз масъалаҳои муҳими мулоқоти сарвари давлат бо варзишгарон буд, дар оянда ба кишвари мо имкон фароҳам меорад то чорабиниҳои варзишии байналмилалиро дар сатҳи лозима ва зарурӣ гузаронем.
дар бораи шароитҳо гап занем, мо бояд шукронаи анамин ватану истиқлоли азизи худмон кунем, ки ҷавонони мо дар чунин шароитҳо умр ба сар бурда истодаанд. Даври пеш агар мо аввал қадамҳои худро ба варзиш монда будем, мо ин хеле шарту шароит надоштем. Агар гирем дар намуди теннис, чешмо мебинед имрӯз мо толорои зебо дорем, ки ба стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ аст. тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш як қисми фарҳанги умумӣ, яке аз соҳаҳои фаъолияти иҷтимоӣ мебошад, ки ба таҳкими саломатӣ, инкишофи ҳамаҷонибаи қобилияти ҷисмонии инсон мусоидат мекунад. соли 2019 баъд аз чемпионати ҷаҳон байни ҷавонон, баъд аз баргашт, баъд аз сазовори медали тилло гаштан ба ватан баргаштем ва маро кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо унвони устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ аз намуди Unified тақдим карданд, ки ин ҳам як рӯҳбаландӣ барои варзишгар мегардад. варзиш яке аз воситаҳои беҳтарини муаррифсозии давлату миллат аст. бо мақсади оммавигардонии варзиш ва таблиғу ташвиқи тарзи ҳаёти солим, иншооти варзишӣ бояд дар ҳолати хуб нигоҳ дошта, самараноку мақсаднок истифода бурда шавад. барномаи маҷмӯаи рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш боз як эътибору ғамхорӣ нисбати варзиш ва варзишгарон мебошад. ҷалби ҷавонон ба намудҳои гуногуни бозиҳои варзишӣ, ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим аз ташкили инфрасохтори зарурӣ вобастагии калон дорад. дар ҳар як майдончаҳои варзишӣ дар тамоми боғҳои фарҳангиву фароғатии пойтахт ҳар субҳ яъне ки мардум ба машқҳои пагоирӯзӣ ҷалб карда мешаванд ва ин аз он шаҳодат медиҳад, ки имрӯз бояд миллати мо солим бошад ва наврасону ҷавонони мо солим ба воя бирасанд, ки фардо яъне ки марзу буми кишвари худро ҳимоя карда тавонанд. ва дар ин замина бояд яъне ки умуман дар маҷмӯъ бояд миллат солим бошад ва ин аст, ки имрӯз такияу ташаббусу ҳамарӯза пешвои муаззами миллат ҳам ҳамин аст, ки имрӯз мо бояд бештар наврасону ҷавононро ба варзиш ҷалб намоем. ман дар федератсияи Unified ҳамчун варзишгар та тӯли 12 ё 13 сол мешавад, ки фаъолият карда истодаам ва аввалин унвони варзишӣ гирифтаи ман ин номзад ба устоди варзиш мебошад, ки соли 2013 аз тарафи кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ман сарфароз гардонинданд. зеро он сол ман чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба Unified шуда будам ва соли 2016 ки ба чемпионати ҷаҳон байни калонсолон сафарбар шуда будем, дар он ҷо сазовори ҷои сеюм гаштам ва баъд аз баргашт аз тарафи кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ман унвони устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба Unified тақдим карда шуд. Федератсияи тенниси ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола дар ҷумҳурии мусобиқаҳои байналмилалӣ баргузор мегардонад, ки дар ин мусобиқаҳо варзишгаро аз тамоми дунё ширкат мекунанд ва ба ҷавонони мо ин як имконияти хуб аст, ки худро нишон диҳанд ва холҳои байналмилалиро сазовор гарданд ва дар мусобиқаҳои дигар давлатҳо иштирок кунанд. воқеан дар тарбия ва рушди тоза гирифтани намудҳои варзиш саҳми мураббиён назаррас аст, чаро ки танҳо онҳо имкон доранд то варзишгарони лаёқатмандро ба воя расонанд. дар тӯли фаъолияти мураббигиам ман зиёда аз 20 шогирдони номзад ба устоди варзиш ва 3 шогирд, ки онҳо худ низ ҷавон ҳастанд, тавонистам тарбия кунам, ки то ин ҷониб сазовори унвони устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистонро аз намуди Unified ба даст оварданд. яке аз ҳадафҳои асосии федератсияҳои мухталифи ҷумҳурӣ низ тайёр кардани варзишгарони лаёқатманд буда ба ин васила оммавӣ гардонидани тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш мебошад. ҳамчунин кори муваффақонаи федератсияҳо дар омода намудани мутахассисони ҷавон ҳам баръало эҳсос мегардад. нуфта намонад, ки солҳои охир дар соҳаи варзиши тоҷик кори омодасозии доварони ҷавони соҳибтаҷриба низ ҷоно гардидааст. дар тамоми сохторҳо имрӯз анамун яъне ки шахсоне ки роҳбар ҳастанд ҳама аз ҳисоби ҷавонон аст ва ин ҳам таваҷҷӯҳи бевоситаи роҳбари давлат аст, ки имрӯз мо бояд такя ба ҷавонон кунем, мо бояд ҷавонони ватандӯсту ватанпарварро тарбия кунем ва анаму ҷавонеро ки сафарбар кунем ҳам марзу буми кишварро ҳимоя кунад
ва ҳам обрӯ нуфузи миллатро баланд бардорад ва ҳам барои миллату давлату яъне ки ба роҳбари давлат содиқона софдилона хизмат намояд. яке аз мақсадҳои федератсияҳо низ ҳарчи бештар тайёр кардани доварони соҳиб таҷриба мебошад. ҳангоме ки мураббӣ дар назди шогирди худ дар мусобиқа баромад мекунад, ӯ якчанд маротиба рӯҳияш баланд мешавад, зеро ки ягон мураббӣ намехоҳад ки дар назди шогирди худ ӯ мағлуб шавад. илова бар ин, ҳукумати мамлакат саҳм ва нақши ҷавононро дар рушди бахшҳои гуногуни ҳаёти кишвар ҳамеша қадрдонӣ менамояд. хушбахтона бо дастгирии бевоситаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва Федератсияи гӯштини миллии гӯштингирии Тоҷикистон бори нахуст ба ҳамин ба намуди зебои мо яъне гӯштини миллӣ либоси хосаи худро эҳё кард ва бинед ки вақте ки дар гӯштинои миллӣ гӯштинои ки варзишгарони мо бо ҳамун либоси зебо ширкат меварзанд чӣ қадар ҳамин ҳусну таровати чорабиниро зебо мегардонад. бо мақсади ҳавасманд намудани ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ ва дар ин робита баландбардоштани сатҳи иштироки варзишгарони тоҷик дар мусобиқаҳо, фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои таъсис додани ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 9 январи соли 2015 ба тасвиб расид. соли 2019 бошад, боз ба як аз варзишгари беҳтарини Федератсияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ки Хоҷаев Муҳаммад, яке ки дар чемпионати ҷаҳони расмӣ ки парчами давлати азизамон баландтар парафшон гардонд, бо стипендияи кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардид. мо бо дастгирии кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамкорӣ бо Федератсияи тенниси байналмилалӣ тавонистем ҷоми президентро дар тақвими календари байналмилалии ITF Juniors Tour, World Tour ҷорӣ намоем ки дар ин мусобиқа тамоми дунё мебояд иштирок мекунад. маҳз дар арафаи таҷлис 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатӣ, варзишгари маъруфи тоҷик Дилшод Назаров дар бозиҳои 31-уми тобистонаи Олимпӣ Рио-де-Жанейрои Бразилия тавонист то нуфузу эътибори давлати азизамонро миёни 204 кишвари ҷаҳон баланд бардорад. ин шоҳкории фарзанди фарзонаи миллат боиси ифтихори тамоми тоҷику тоҷикистониён гардид. имрӯз ҷавонон кӯшиш мекунанд ки мисли Дилшод Назаров бошанд, мисли Мавзуна Чориева бошанд, кӯшиш мекунанд ки мисли Хоҷазода Беҳрӯз бошанд, рохат гиранд ба чемпионатҳои ҷаҳон. Масалан, як аз варзишгари беҳтарин Ибодов Ибодлоро гӯем, вақте ки дар соли 2017 ба гирифтани ҷоизаи президент сарфароз гардид, аллакай ман ба ӯ таҷриба машқҳои он ва таҷрибаҳои ӯ боз ҳам хеле гӯем кӯшиши он зиёд гардид ки аллакай машқи он дучанд зиёд шуд. ҳамин қадар равнақи он зиёдтар гардид ки кӯшиш кард ки дар соли 2018 ба сазовори ҷоизаи президентӣ ноил шавам гуфта хеле машқи ӯ хеле зиёд гардид ки дар соли 2018 боз сазовори ҷоизаи президентӣ гардид ва боз кӯшиши худро зиёд намуд ки боз ҳам дар соли 2019 ҳам ба ин ҷоизаҳо сазовор гардад ва он дар чемпионати Осиё байни ҷавонон иштирок намуд. Дар онҷа боз ҳам медалии Ниқра ба даст овард ва бо стипендияи кумита сарфароз гардид. дар ҳақиқат ҳар як тадбире ки дар кишвар амалӣ карда мешавад, мақсад аз он пеш аз ҳама беҳбудии ҳаёти ҷавонон ва ба хотири ояндаи неки Тоҷикистон мебошад. айни ҳол бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки имрӯз таваҷҷӯҳи зиёд доранд ба варзиш, ки чӣ хел мо мебинем имрӯз як толори зебо ба мо варзишгарон ба истифода доданд ки дар он ҷо мо метавонем тамрин кунем ва варзишгарои хубро дар он ҷо тайёр кунем.
варзишгари беҳтарини федератсияи мазкур ин хоҷаев муҳаммад мебошад ки ва дар ҳамон мусобиқаи мазкур хеле дар байни давлатҳо қуввозмоҳиҳои хубе нишон дод ки тавонист ки ҳарифҳои он аз Йордания, ҳарифҳои он аз Русия ва аз Израил ва аз дигар давлатҳо буданд ки он тавонист ки ҳарифҳои худро бо холҳо ва бо усулҳои лат додани дасту пой мағлуб сохт ки ин ҳам як ифтихори мон аст ки парчами давлати азизамон дар ҳамон чемпионати ҷаҳон ки дар Абу-Даби баргузор гардид дар он ҷо парафшон шуд. мо хушбахтона имрӯз мебинем ки варзишгарони мо дар мусобиқаҳои бисёр гуногуни байналмилалӣ дар чорабиниҳои сатҳи то бозиҳои олимпӣ мусобиқаҳои ҷаҳонӣ ширкат варзида истоданд. ин ҳам аз он шаҳодат медиҳад ки имрӯз варзиши тоҷик ва имрӯз дастгирии варзишгарони тоҷик аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва махсусан аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе хуб баром монда шудааст. мавриди зикр аст ки футболбозини навраси мо дар соҳаи варзиши тоҷик саҳифаи навро боз карданд. ин навигарӣ маҳз дар даврони истиқлолият ба даст овардани ҷумҳуриямон ба вуқӯъ пайваст. имрӯз мо дар ҷашни сисолагии истиқлолият қарор дорем. Агар дар бораи истиқлолият шабу рӯз гап занем кам аст. Имрӯз ҷавонони мо мисли як меваи нав ҳар рӯз ки сабзида истоданд. Ҷавонони мо имрӯз ҷавонони истиқлол ҳастанд, озод ҳастем. Чӣ касбе ки мехоҳем мерем интихоб мекунем, мерем ба дигар давлатҳо ба хориҷа мебиёем. Истиқлолият ба мо бисёр чизҳо дод. Агар шабрӯз имрӯз дар ҷашни сисолагии истиқлолият қарор дорем, агар шабрӯз гап занем суханҳо кам аст барои истиқлолият ва бинед давлати мо чӣ хел зебо аст. Мо бояд ҷавонон ба қадри ҳамин чизҳо бирасем, ватани азизи худро дӯст дорем ва кӯшиш кунем парчамбардори миллату давлати худ бошем. Мансур Сабров яке варзишгари ҷавони федератсияи мазкур мебошад ки 2 карат гирифтани ҷоизаи президентӣ ва гирифтани 2 карат стипендияи президентӣ ки он ҳам хеле дар соҳаи намуди риштаи варзиши ҷуҷу гӯем таҷрибаи хубе нишон дод ва дар чемпионати ҷаҳони касбӣ ва инчунин дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ва дар турнирҳое ки дар шаҳри Душанбе гардид сазовори медали тилло гардидааст ки ин ҳам як варзишгари беҳтар аст Сабров Мансур ки бо гирифтани номзади устоди варзиш ноил гардид. ватанро дӯст доштан, аз он ифтихор намудан, барои ҳимояи он омода будан, ба қадри сулҳу субот, осудагиву ваҳдат ва истиқлолият расидан аз ҷумлаи арзишҳое мебошанд ки ҷавонони мо бояд онҳоро дастури ҳаррӯзаи зиндагии худ қарор бидиҳанд. ногуфта намонад ки ояндаи гулгулшукуфоии ватан аз меҳнату ташаббусҳои наҷиби имрӯзаи мо ҷавонон ва наврасон вобастагии калон дорад. барои татбиқи ҳар андешаи воло пеш аз ҳама ҷавонон солим бошанд ва рӯҳи солим танҳо дар ҷисми солиму бардам маъво дорад. ман боварии комил дорам ки ин сол низ дар соли 2021 ки бозиҳои олимпӣ баргузор карда мешавад, варзишгарони тоҷик низ дар баробари беҳтарин варзишгарони шинохтаи давлатҳои абарқудрати дунё ҳамин маҳорати баланди варзиши худро нишон дода сазовори ҷойҳои ифтихорӣ мегарданд. аз фурсати муносиб истифода бурда тамоми ҷавонони Тоҷикистонро бо ин рӯзашон табрик гуфтаниам, бурдбориҳо ба касбу корашон ва ҳамавақт сарбаланду хонобод бошанд. миннатдории худро аз номи Федератсияи миллии ҷиуҷуди Тоҷикистон аз кулли ҷавонон дар аввал ба асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки чунин соҳиби истиқлолиятро мо ба даст овардем ки мо ҷавонон озодона метавонем ки дар тамоми кураи кишварҳои берун аз давлат озодона иштирок кунем, ҳамчун миллат тоҷик гуфта баромад кунем ва қуввозмоӣ намоем ва парчами давлати азизамон баланд гардонем. ин ҳам боиси ҳар як ифтихори миллати мо аст. мо ҳам ифтихор дорем ки чунин соҳиби истиқлолиятро ба даст овардем. ман аз фурсати муносиб истифода бурда ба тамоми ҷавонони ҷумҳурӣ тансиҳати хонаободӣ бурдбориҳоро дар ҷодаи ҳаёт ва ҷодаи варзиш таманно дорам. бигзор доимо ҷавонони мо
ба халқ ва миллати худ хизмат намоянд ва дар пешравии ин давлату миллат ҳамқадам бошанд ва нафъи худро расонанд. имрӯзҳо дар ҳаёти ҷамъиятӣ ва сиёсии кишварамон тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар сафи пеш меистад, зеро на фақат аҳамияти тандурустӣ дорад, балки дар қатори ҷиддитарин масъалаҳои мубрами рӯз мақом пайдо кардааст. беҳуда нест ки пешравию инкишофи давлат ба солим будани мардумаш вобастагии қавӣ дорад. аз ин ҷост ки варзиш дар ҳаёти инсон ҳамеша аҳамияти аввалин дараҷа дорад, зеро марбут ба асоси мавҷудияти инсон саломатӣ аст.